салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. ҳама каса хуш омадем ба канали мо. видеои имрӯзаи мо дар бораи Кореяи Ҷанубӣ мешавад. Яъне ман мехоҳам ки дар бораи якчанд фактҳои аҷоиб ба шумо маълумот диҳам. боварӣ дорам ки то ҳоло дар ягон ҷо нашунидаед. ногуфта намонад ки дар бораи аҳолӣ масоҳат мо видеои кӯтоҳака кардагӣ. метавонед ки ба видеои пешина гузашта барои худатон ягон маълумоте гиред. марҳамат, ба шумо тамошои хуб. факти якум: суръати интернети Кореяи Ҷанубӣ дар ҷаҳон дар ҷойи аввал меистад ва зиёда аз 90% аҳолӣ интернетро истифода мебаранд. якумин давлатест Корея ки интернети 5G-ро баровардааст. танҳо 3/2% мардум дар ин ҷо фарбеҳ ҳастанду халос. дар Кореяи Ҷанубӣ талабагони мактаб дар як рӯз 16 соат дарс мехонанд. ин онро муайян мекунад ки системаи таҳсилотӣ дар сатҳи олӣ қарор дорад. ба дониши кӯдакон аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд ва дар рӯзҳои корӣ кӯдаконро қариб ки дар кӯча намебинӣ. ҳама дар боғча ё мактаб дар пайи омӯхтани чизе ҳастанд. Кореяи Ҷанубӣ аз ҷиҳати худкушӣ низ дар ҷаҳон дар ҷойи аввал меистад. шояд сабабаш аз пурстресс будани корхонаҳо ё ҷамъият бошад. бисёртар мардум худро ба об мепартоянд. дарёи Ҳанган, ки дар Сеул ҷойгир шудааст, яке аз ҷойҳое мебошад ки мардум бисёртар даст ба худкушӣ мезананд. кӯпруке ки дар болои дарёи Ҳанганг ҷойгир шудааст, аз он ҷо бисёртар мардум худро ба поён мепартоянд. ва барои пешгирӣ кардани худкушӣ дар дарёи Ҳанганг компанияи Samsung хати алоқа яъне телефонро ташкил кардаанд ки шояд одамоне ки даст ба худкушӣ мезананд ба наздиконашон занг зананд ва аз ин роҳ баргарданд. чихеле ки дар сурат мебинед, дар ан ҳамин кӯпрук бисёре аз мардум даст ба худкушӣ заданд. мегузарем ба факти дигар. соҳаи сохтмон низ дар Корея бисёр тараққӣ кардааст. бурҷи халифаи Дубай ва дигар сохтмонҳои машҳури дунёро корейсо сохтаанд. ва ногуфта намонад ки мардуми Корея бисёр мардуми меҳнатдӯст ҳастанд ва махсусан ҳамин чиз сабаби тез тараққӣ кардани Корея шудааст. боз як факти аҷоиб ин аст ки дар Кореяи Ҷанубӣ рақами 4-ро ҳамчун рақами бебарор меҳисобанд. мисол, дар бисёре аз ошёнаҳо 1F, 2F, 3F ва рақами 4 бошад, танҳо F навишта шудааст. F флор яъне ошёна мешавад. сабаби рақами 4-ро баъд дидани корейсо дар он аст ки забони кореягӣ бо забони хитоӣ як хел чизош омехта шудааст ва рақами 4 дар забони хитоӣ маънои нохушию маргро дорад. аз ҳамин сабаб мардуми Корея рақами 4-ро он қадар дӯст намедоранду истифода намебаранд. Корея яке аз давлатҳое ба ҳисоб меравад ки нӯшокиҳои спиртиро бисёр истеъмол мекунад. ҳатто дар телевизорҳояшон нӯшокиҳои спиртиро реклама мекунанд. аммо дар фарҳанги Корея хӯрдани нӯшокиҳои спиртӣ ин ягон кори бад нест. мисол, онҳо агар нӯшокиҳои спиртиро истеъмол кунанд ҳам хоб рафтаю аз корҳояшон намемонанд, боз аз кафои корҳояшон мешаванд. ҳисобкунии синну соли кӯдаконро корейсо аз батни модар оғоз мекунанд. яъне вақте ки кӯдак таваллуд шуд, ӯ аллакай 1 сола аст. мисол, писарчаи ман 1.5 сола аст, вале ба ҳисоби мардуми Корея 2.5 сола. аз худмон 1 сол қариб ки калонан гӯем фарқ доранд. дар Корея баъди хатми 12 соли мактаби миёна барои ба донишгоҳ дохил шудан як экзамени бисёр муҳим вуҷуд дорад. дар рӯзи супордани ин экзамен дар нақлиётҳо барои ба экзамен супорон ҷой шудан бисёр коргарони корхонаҳо ба кор дертар мебароянд. ҳатто мактабҳое ки дар наздикии аэропорт ҷойгиранд, барои ба экзаменсупорон халал нарасонидан ҳавопаймоҳо парвоз намекунанд. дӯстони азиз, ин буд 10 факт дар бораи Корея. умедвор ҳастам ки ба шумо писанд меояд ва ба канал ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед. боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо бошед.